امروز درباره سلام بیلین و موبیگپ پورا به شما معلومات میدهم. салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз гуфтем дар бораи салом билайн ва мобигап ва баъзе нофаҳмиҳо ҳастай, ҳамаашро мефаҳмонам. хуш дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба шумо маълум буд, бисёри муҳоҷирои мо салом билайнро истифода мебурданд ва ба баъзе сабабҳо маҳкам карда буданд ва дирӯз пеш компанияи билайн дар фейсбук дар саҳифаи худашон эълон карданд ки салом билайн боз фаъолияташро давом дод. хуш дӯстони азиз, гуфтем ки хушхабар дорем ва хушхабари мо ҳамин аст ки салом билайн боз кори худашро давом дод. бисёри муҳоҷирои мо салом билайнро истифода мебурданд ва бисёр ҳам мамнун ҳастанд. чӣ хеле ки компанияи билайн маълумот доданд дар фейсбук дар бораи салом билайн, дар рӯи экран мемонам ва мехонам дар борааш оё ягон тағйирот ҳаст ё нест, барои шумо мехонам гӯш кунед. муштариёни муҳтарам, ба шумо хабари дилхоҳро расониданием. бо хурсандӣ оиди барқарор кардани хизматрасонии салом эълон менамояд. ҳамаи шартҳои хизматрасониҳо монанди пештара бетағйир ва нархҳои муфид боқӣ мемонад. мо кӯшиш кардем ки шуморо тезтар бо хешовандон, дӯстон ва наздикон пайваст намоем. барои пурсабрӣ ва фаҳмидани вазъияти ба мо вобаста набуда аз шумо миннат дорем. бо мо ва дар алоқа бошед. инчунин хотиррасон менамоем хизматрасонии салом барои муштариёне ки аз расмиёти аз нав ба қайдгирии рақамҳоро гузаштаанд дастрас шуда метавонанд. ва чӣ хеле ки тамошо кардед, ягон тағйирот надоданд, чӣ хеле ки пешина буд ҳамон хел давом медиҳад салом билайн. бисёриҳо фикр мекунам ки медонам ва ман хостам ки ба баъзе нафарое ки намедонам бароям вор расонам ҳамин хабарро, даромада истифода баред салом билайнро. ва дуюм мавзӯи мо мобигап ҳаст. дӯстони азиз, фикр мекунам ки бисёриҳо аз видеои ман фоида оварданд, барои ҳамин ман ҳам хушҳол ҳастам. экзамин дорум, рости гап бисёри комментариётона хонда наметонам ва ҳаракат кардем ки ҳамин салом билайнро ва дар бораи мобигап мақсад барои шумо як видео тайёр кардамонам. бисёриҳо мегӯянд ки чӣ хел шод мепартоем дар мобигап. хуш, дар мобигап дар ҳамон рақаме ки ба шумо равон кардан аз тоҷикистон, мисол аз компания вавилон гирифтагӣ, ҳамонда метавонед ки аз тоҷикистон аз тамоми шаҳру ноҳияҳо ба шумо дар ҳамон рақам мисол шод мепартоянд. шумо дар Москва ва хориҷ аз ватан бошед, мақсад метавонед ки истифода баред ва ба хона занг занед. дуюм ин аст ки бисёриҳо гуфтанд ки дар Москва ҳам мешавад аз аппаратҳо мисол сум гузарондан. ҳамин тавсия метавонем ки мисол агар шавад як бинед, мисол кам партоен, кам сум партоен ки мақсад як ки нагзара зарар набинем. барои ҳамин камтарак сум партоен шава агар аз Москва сум партофтан мегиред дар симкартаи вавилони хитон. хуш, сеюм ин аст ки дар мобигап чӣ хел балансро, яъне суратҳисобро дар мобигап мебинем. ҳозир дар рӯи экран ман сураташро мемонам, ана ҳамон ҷода ишорат мекунам. мисол баланс шуморо, яъне суратҳисобтона метавонед ки бибинед. чорум ин аст ки дӯстони азиз, дар iPhone скачат карда метавонем. гуфтан бародаро бисёр комментария мекунанд ва дар Instagram менависанд. ҳозир на дар iOS аст, яъне iPhone-да, на дар Android Play Market-да. фақат шумо дар сайти Вавилон Mobile метавонед ки ҳамин программаро скачат кунед. дӯстони азиз, панҷум, кадоме ки аз шумо мисол ҳамин мобигапро скачат кардан натавонистед, дар Instagram-и ман нависед, номер ман равон мекунам дар WhatsApp ва ман ҳамон программаро кадоме ки скачат кардан натавонист мехоҳам ки дастгирӣ кунам ба бародарону хоҳарони гироми қадри дур аз ватанам ки мисол ба Тоҷикистон ба ватан занг занад ва ба падару модарашон суҳбат кунанд. барои ҳамин аз шумо ҳамин қадар хоҳиш мекунам ки дар ҳамин видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед, дигарҳо ҳам тамошо кунанд. ягон кас агар скачат карда натавонист, дар Instagram ман мақсад нависанд, ман худам ба WhatsApp равон мекунам. фақат аз шумо дастгирии наздикони худатонро ҳам даъват кунед, мисол дар ҳамин видео лайк монанд ки дигарҳо дам равад тамошо кунанд. хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар ба поён расид. дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро тақсим кунед ба наздикони худ, то ин ки аз хушхабарҳои мо бехабар намонанд. дар канал обуна шавед ва боқӣ дар паноҳи худованд бошед. ассалому алайкум.
غریب بچگان ما بچه تاجیکان ای تاجیکستان درد و غم و غریبی و گفتن آسان خداوندی مهربان نگهبانتا درد و غم و غریبی و گفتن آسان خداوندی مهربان نگهبانتا